27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Хорух бинои навбунёди сеошонаи чойхонаи Хатлонро мавриди истифода қарор доданд. Сохтумони иншооти мазкур дар маркази шаҳри Хорух моҳи марти соли 2016 оғоз гардида моҳи июни соли равон ба итмом расонида шуд. Бинои навбунёд дар масоҳати умумии 1000 метри мураббаъ дар маркази шаҳр қомат афрохтааст. имрӯз бо шарофати сарварди давлат ҷаноби волии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чойхонаи Хатлон ки дар маркази шаҳри Хорух маркази вилояти худкӯшитани Бадахшон ба истифода дода шуд ки дар вақти истифода додан пешвои маъзами миллат ҷаноби волӣ иштирок кард. Ин боиси ифтихор аст ки мо соҳибкорон ба дастгирии бевоситаи ҷаноби волӣ ба соҳибкорӣ машғул ҳастем ва ба ям натиҷаи хубам расидем. Шукронаи осоиштагӣ, оромӣ, шукронаи сарварди давлат ҷаноби волӣ Эмомалӣ Раҳмон ки мо ба натиҷаи хубам расидистем. чойхонаи Хатлон дорои меҳмонхонаи замонавӣ буда, дар он 24 ҷойи хоб барои меҳмонону сайёҳон фароҳам оварда шудааст. Акнун баробари ба истифода додани иншооти иҷтимоиву хизматрасонии мазкур 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардиданд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо чойхона ки бо шаклу унсурҳои миллӣ дар фазои озоди хушобу ҳавои ин табиати биҳиштосо дар болои дарёи Панҷ сохта шудааст дида намуданд ва ба корҳои созандагии соҳибкори ватандӯст баҳои баланд доданд. Атрофи чойхонаи Хатлонро кӯҳҳои сарбафалак ва дарахтони ҳамешасабзи табиӣ ҳусну таровати тоза бахшидааст. Дарёи Панҷ аз лиҳози экологӣ тоза буда, дорои ду намуди моҳӣ карелу маринка мебошад. Ин имконият фароҳам меоварад ки ҳангоми истироҳат мизоҷ ва меҳмонону сайёҳон ба моҳигирӣ машғул шуда истироҳати худро дучанд комил намоянд. Дар ҳамин ҷо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо 100 ятими кул ва шахсони имконияташон маҳдуд аз шаҳру ноҳияҳои вилоят мулоқот анҷом доданд. ҳамаи шуморо фарзандони азизам ба рӯзи ҷашни ваҳдати миллӣ табрику таҳният мегӯям. ба шумо саломатӣ, хушбахтӣ, тамоми хушиҳои зиндагиро орзуманд аст. хонед вазифаи мо тарбия кардан, шуморо ба лоя расонидан, ба ҳаёти мустақилона гусел кардан. хонед донишҳои худатонро мукаммал гардонед. паго боз донишгоҳу донишгоҳҳои олӣ меравед. ҳар касб ҳунаре ки завқ доред ӯро интихоб мекунед. хонданатон дар корст. савод бисёр чизин аст. забонҳои хориҷиро аз худ кунед. китобҳои бадеӣ хонед. дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок кунед. бештар китоби бадеӣ хондан шахсро суханвар мекунад, сухандон мекунад, шуурдонкиро васеъ мегардонад. зиқ намешавед то дар ҳолати танҳоӣ будан. донишманд шавед, соҳиби касбу ҳунар гардед. оянда ватану давлати худро боз шумо обод кунед, бунёд кунед, шоибӣ кунед. ҳадафам ин аст. бори дигар ҷашни ваҳдати миллӣ ба шумо муборак бошад. سپاسگزاری خود را برای پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان میرسانیم. ما را تنها نماندند، همیشه غمخواری های خود را میرسانند. امروز روز وحدت ملی برای ما تحفه ها تقدیم کرده شد. در برابر این غمخواری ها ما وعده میدهیم که خواندن خود را دوام میدهیم. زبان های خارجی را خوب از خود میکنیم و برای وطن خود خدمت میکنیم. вохӯрии роҳбари давлат бо нафарони бо амри тақдир аз падару модари худ маҳрум монда дар меҳвари таваҷҷӯҳ ва пуштибонӣ қарор доштани ятимону ниёзмандон ва шахсони имконияташон маҳдуд аз ҷониби давлату ҳукумат арзёбӣ мешавад. зимни мулоқот пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини шароити хуб, таҳсил ва зиндагии шоистаи онҳо пайваста чораҳои саривақтиву зарурӣ ва муассир меандешанд.
дар ҳамин ҷо аз ҷониби роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои ятимон ва шахсони имконияташон маҳдуд хони идонаи пурнозу неъмат ороста гардида ва онҳо ҳамчунин бо тӯҳфаҳои хотирмон сарфароз гардонида шуданд. тӯҳфаҳо аз сару либос, лавозимоти дарсӣ, шириниҳо ва маблағҳои пулӣ иборат буд. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулин бобати нигоҳубини хуби ятимону барҷомондагон дастуру тавсияҳо дода насли наврасро ба омӯхтани дониш, касбу ҳунар ва забонҳои хориҷӣ ҳидоят намуданд.